оила тиҷӣ садранги зиндагӣ. ба сомонаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед. азбаски мавзӯи мо мавзӯи талбандагӣ аст, мехоҳам назари исломшинос Ҷалолиддин Хомӯширо дар ин бора бифаҳмам. Талбандаҳое ки ба хотири пул дар кӯчаҳо гадоӣ мекунанд ва роҳи тиҷоратро ба худ бо ин восита касб кардаанд, оё ислом ба ин гуна талбандаҳо чӣ ҷазоро сазовор донистааст? номи худованде ки беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм аст оғоз мекунам. албатта худованди маннон ки инсониятро офарид ва дар Қуръони Азимушан фармуд астаиз биллоҳ ва лақад каррамно бани одама, яъне фарзанди одамро мо каромат додем, шарофат додем. аз ҳама чизи азиз, аз ҳама чизи шариф, аз ҳама чизи арҷманд барои инсон ин обрӯ аст, яъне обрӯи инсон аз ҳама болотар меистад. ва Қуръони Азимушан ва инчунин аҳодиси паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам барои талбандагӣ як диққати махсус дода танбеҳи зиёд кардааст. ҳатто мо вақте ки ба аҳодиси паёмбар алайҳиссалоту вассалом назар мекунем, мебинем ки дар замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ин чизҳо вуҷуд дошт ва пайғамбар алайҳиссалоту вассалом умматро аз ин барҳазар медошт ва таъкид мекард. чуне ки марде назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам омад ва дархости пул кард. он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд: оё дар хона чизе дорӣ? Мард гуфт: оре, палосе дорам ки қисмати аз онро ба тан карда ва қисматеро паҳн мекунам ва пиёлае ки дар он об менӯшам. расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд: онҳоро назди ман биёвар. мард рафт ва он ашёро овард. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд ки кӣ ин ашёро мехарад? марде посух дод: ман онҳоро бо 1 дирҳам мехарам. он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд: касе ҳаст ки бештар аз 1 дирҳам барои онҳо бипардозад? ин суханро 2 ё 3 бор такрор намуд. марди дигаре гуфт: онҳоро ба 2 дирҳам мехарам. расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам онҳоро ба он мард дод ва 2 дирҳамро гирифта ба марди фақир доду фармуд: бо яке барои хонаводаат ғизое бихар ва бо дигаре тешае харида ба он назди ман баргард. он мард тешае харида назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам баргашт. он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам даст бар пушти ӯ ниҳоду фармуд: бираву ҳезум ҷамъ намо ва онро бифурӯш ва то 15 рӯз туро набинам. он мард рафт ва ба ҷамъ кардани ҳезум ва фурӯхтани он машғул шуд. пас аз он ки 10 дирҳам гирд оварда либосу ғизо харид, ба назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам омад. он ҳазрат фармуданд: ин барои ту беҳтар аз он аст ки гадоӣ бар чеҳраат нишонае дар рӯзи қиёмат бигзорад. дархости кӯмак ва суол ба ҷуз дар 3 маврӯд ҷоиз нест: барои касе ки дучори фақри шадид бошад, ё соҳиби қарзи бисёр, ё касе ки хунбаҳо дар зиммааш бошад. ривояти Абу Довуд. аз ин бармеояд ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам умматро бар ин таъкид карданд ва ҳамеша манъ карданд ки инсон обрӯи худро дар баробари як чизи ночиз, ҳақир, яъне паст назанад. илова бар ин, ҳар нафаре ки талбандагӣ мекунад бо вуҷуди он ки эҳтиёҷ, яъне зарурате надорад, яъне хӯроки инсон агар хӯроки якрӯза дошта бошад, барои ӯ талбидан мамнӯъ аст. бо вуҷуди ин қаноат накарда металбад, дар чеҳраи ӯ як доғе ё ин ки монанд як озахе пайдо мешавад ки дар қиёмат аз ӯ чеҳрааш мардум дар рӯзи маҳшар медонанд ки ин нафаре буд ки дар дунё талбандагӣ мекард. илова бар ин, дар аҳодиси дигари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам омадааст ки яъне талбандагӣ ба манзалаи он аст ки инсон як қитъае аз оташи ҷаҳаннамро барои худ мегирад. барои ҳамин пайғамбар алайҳиссалом таъкид карданд ки ё талбандагиро бисёр кун, агар хоҳӣ ӯро кам кун. яъне ҳарчанде ки бисёр талбандагӣ кунад, ҳамон қадар оташи ҷаҳаннам барои ӯ сазовор мешавад. илова бар ин, дар ҳадиси дигар омадааст ки ҳазрати Али разияллоҳу таъоло анҳу дар Арафот мардеро дид ки мепурсад, яъне талбандагӣ мекунад. ҳазрати Али разияллоҳу таъоло анҳу ӯро танбеҳ доданд, гуфтанд: дар ин ҷо аз ғайри худо талаб мекунӣ, ва ӯро адаб доданд. илова бар ин, дар шароити феълӣ бошад, агар ҳатто баъзе кишварҳое ҳаст ки афроди талбандаро ва афроде ки ба онҳо кӯмак мекунад ба муҷозотҳои дунявӣ гирифтор мекунад. ташаккур. ҷугиҳое ки ба хонаи мардум зада медароянд ва маҷбурӣ садақа талаб мекунанд, барои ин инсон вазифадор аст ки дасти онҳоро сафед кунад.
البته اون نفری که به خانه نفری می‌دراید یا که یک می‌بینی که یک جوانی حوزرب است که یگان کمبودی ندارد، دستی رسا دارد، پای گیرو یعنی چشم بین و همه طرف دارد، او صاحب خانه وظیفه‌دار نیست که او را چیزی دستش رو سفید کند. اما از سببی که وقتی که نام خدا و پیامبر و وسیله می‌آورد زایره و توالا می‌کند، این به خواست خودی همون شخص وابسته است که اگر خواهد میتواند که با یک چیزی اون را از در خانه خود رد کند. در این باره علما اندیشه های گوناگون، بعضی ها میگن که بعضی شیخ ها یعنی علما بر این اندیشه‌اند که نباید چیزی به آنها داد و بعضی آنها میگن که وقتی که انسان از شرف انسانی خود را زیر پا گذاشته به در خانه میآید، میتواند که به یک اندازه هم باشد اگر تا اینکه او را از خانه ناامید نکند. вақте ба гадо пул надиҳӣ ва ӯро аз хонаат ронӣ, туро сахт дуои бад кунад, оё дуояш қабул мешавад? البته انسان حالتهای گوناگون دارد. خیلی قبلا هم اشاره کردم، در حالتی که انسان تماما اگر ناگوار باشد، اگر در این حالت طلبیدن برای او اجازت است، یعنی مباح است. اما در صورتی که گدا برای ندادن پول وقتی که در حق نفر دعای بد میکند، البته دعا قبول شدنش در نزد خداوند است. او خداوند از حال همه بنده ها، از دل و وجود همه انسان ها خبر دارد. دعای ناحق هیچگاه به درگاه خداوند پسندیده یا که مقبول درگاه الهی نمیگردد. мегӯянд ки ба ҷугӣ хайр кунӣ бояд ҳатман ба як нафари дига ҳам хайр кард. ислом дар ин бора чӣ мегӯяд? البته این از نگاه دینی اساس ندارد، چونکه وقتی که انسان به یک نفر خواه انسان است، هر چیزی که حتی جگری تر دارد در حالت ناگواری وقتی که دستگیری میکند، البته او پاداش و اجر خود را دارد. و پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک میفرمایند که ید العلیا خیر من ید السفلی، یعنی دستی بالا از دستی پایین بهتر است، یعنی تیانده از گیرنده بهتر است. ташаккур. аз гузаштагонамон омадааст ки аз роҳ зану хайр кун. шумо ба ин ибора розӣ ҳастед? ишораҳое ки мақолҳои зиёде ки дар мардум маъруф аст, машҳур аст, мардум медонанд, албатта ҳазф фармудаву ҳар масъалае ки мардум мегӯяд ин санад ё далели шаръӣ шуда наметавонад ва ҳамчун далел ва санади шаръӣ ҳам қабул нест. чунки хостаҳои инсон бояд тобеи шариат бошад, на ин ки шариат тобеи гуфтаву хостаҳои инсон бошад. ин чизе ки гуфтанд нисбат ба як ҷугӣ нафаре ки садақа мекунад бояд ҳатман ба нафари дигаре садақа кунад, ҷуброн кунад, ин асоси шаръӣ ё асоси динӣ надорад. киҳо хайрашон дар ислом қабул мекардад? албатта дини мубини ислом ва худи худованди ҷалла ва ало ки худованд пок аст, фақат чизи покро қабул мекунад. агар рафту нафаре аз роҳи ҳаром ё аз пули ҳаром агар садақа мекунад ё хайрон мекунад, ба даргоҳи худованд пазируфта намешавад ва аз ӯ аҷру савобе ҳам намегирад. ба талбандаҳо ислом ягон имтиёз додааст? албатта ба талбаҳо имтиёзи асосӣ ҳамин аст ки инсон одатан дар дунё бояд чунон амал кунад ки гӯё ҳамеша дар дунё абадӣ мемонад ва барои охират чунон амал кунад ки гӯё фарду аз дунё кӯч мебардад. имтиёз ҳамин аст ки бандаҳои муъмини шабҳо бояд намозҳои ҳоҷат бихонанд ва дуо кунанд ва пушти намозҳои панҷвақта инчунин дуо кунанд ва ҳар хайр эҳсоне ки ва ҳар нияте ки дар вуҷудашон аст бояд ба худованди манон ӯро ҳаллу фасл намояд ва худованд ба доди ҳамаи яъне фарёдрасон мерасад. як гурӯҳи талбандаҳое ҳастанд ки бо ин восита мехоҳанд пули муфт ба даст биёранд. онҳое ки чашми мардумро фиреб намуда аз онҳо пул талаб мекунанд, дар он дунё ба чӣ ҷазо гирифтор мегарданд? пештар ҳам ишора кардем, албатта инсон фақат метавонад ки инсонро бо ҳар шаклу шамоил, бо ҳар рафтор фиреб кунад, аммо худовандро банда ҳеҷ гоҳ фиреб карда наметавонад. ва инсоне ки бо ин восита барои фиребкорӣ мехоҳанд сармоя ҷамъ кунанд, албатта дар сармояи онҳо аз нигоҳи шаръӣ барака дода намешавад ва ин ҳамчун як оташе аст ки барои худ онҳо ҷамъ мекунанд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба як саҳобии бузургшон Савбон разиаллоҳу таъала анҳу фармуданд ки ман ки кафил мешавад ки аз нафаре чизе талаб накунад ва ҳар нафаре ки инро барои ман кафолат диҳад, ман барои ӯ кафолати ҷаннатро медиҳам. яъне ҳар нафаре кафолат диҳад ки дар дунё аз касе чизе пурсон намешавад ва талаб намекунад, ман кафилам ки ӯ вориди ҷаннат мегардад. дар ривоятҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам оё мавзӯе ҳаст дар бораи талбандаҳо? бале, дар китобҳои ҳадис хусусан дар мишкот боби
در کلام حالتها طلبیدن مسئله یعنی پرسیدن حلال است و در کلام حالتها ممنوع است. این چیزی کشیده است وقتی که انسان تماما قابلیت کارناشایمی داشته باشد و اینچنین خود خوراک یک روزه نداشته باشد، برای او مباح میگردد که به اندازه ای که خود را از هلاکت نجات دهد از نفر پرسان شود. و از کی باید پرسان شود؟ از نفرایی که چهره کشاد دارند و از نفرایی که مردان صالح هستند و از مال حلال سرمایه دارند. از اونها باید که حاجتهای خود را بخواهند و بپرسند. ба идораи сомонаи оила занҳо ва мардҳое муроҷиат мекунанд ки дасту бозӯи расо доранд, вале илова бар ин мехоҳанд ки мардуми муҳоҷир, хусусан онҳое ки дар муҳоҷират қарор доранд, ба онҳо кӯмак кунанд то ки онҳо зиндагиашон беҳбуд шавад. назари шумо ба ин тоифа инсонҳое ки бо пули муфт мехоҳанд зиндагиашон пеш равад чӣ назар доред? албатта ин муҳоҷир худи муҳоҷират ва худи сафар дар кишварҳои хориҷӣ, дар кишварҳои аҷнабӣ, ин худи машаққат аст ва онҷо ҳеҷ кас пули муфт ба даст овардан наметавонад. илова бар ин ҳар як кори хайр ё кори шар ин барои инсон одат аст. вақте ки нафаре ба ин кор одат кард, то пеши роҳи ӯро агар гирифта нашавад, ӯ ба ҳамон кор меравад ва набояд онҳо дур яъне бепарво бошанд нисбати иззату шарофати нафси худ, чунки чӣ мард ва чӣ зан роҳҳои зиндагӣ барои ҳамаи онҳо муҳайё аст. ҳар як фард, чӣ мард бошад ва чӣ зан, агар бихоҳад ки зиндагии дуруст дошта бошад, зиндагии покиза дошта бошад, зиндагии ҳалол дошта бошад ва зиндагие дошта бошад ки мавриди ишораи мардум қарор нагирад, модоме ки ӯ тани сиҳат дорад, пои равон дасти гиро дорад, роҳи зиндагии худро бо воситаи бо як меҳнати ҳалол ёфта метавонад. ва дар шароити феълӣ чӣ дар ин ҷо ва чӣ дар дигар кишварҳо ҳамаи шароити зиндагӣ муҳайё ва маъмул гаштааст ки метавонад зан бошад бо ҳунарҳои зании худ зиндагии худро пеш барад ва мард бошад бо ҳунарҳое ки сазовори мард аст, яъне лоиқи сазовори мард аст, бо онҳо метавонад. асос ин омада сари номусу шарафи инсонӣ қарор мегирад. агар инсон шарафу номуси инсонии худро хуб дарк кунад ва бидонад ки яъне талбандагӣ ин бешарафӣ аст, ин доғ овардан ба хонавода ва ба худи он шахс аст ва дар оянда ҳамчун мусалмон агар пайғамбар алайҳиссалоту вассалом бар онҳо чӣ таҳдид кардааст ва дар рӯзи қиёмат онҳоро чӣ интизор аст, ҳеҷ гоҳ ба ин кори номатлуб даст нахоҳад зад.